салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашда мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ Уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақамҳои рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. бародари азиз, экскаватор Honda ҳастай, соли 2008, техника ҳолати беҳтарин даҳай. ягон камбудӣ надорад, фақат мегирӣ, кор мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Деваштич. нашша 350 000 сомон мега, бо муомилаи хуб мешавад. бародаро, чӣ хеле ки навор давози нишон метем, кафш иваз мешавад. чандта намуди мақсад чизо барои кор фаҳмидан дорад. хай кадоме ки хеле истифода мебарад техникаро, бо худаш хубтар медонад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. ва бародари азиз, дар телеграм канали мо даромада обуна шавед. силкаш дар комментариё ҳастай. ҳама намуд чизҳои фурӯшӣ ҳастай. метавонед ки харидорӣ кунед ё ки ягон чи барои реклама дошта бошед, равон кунед, реклама мекунед. бародаро Opel Vectra пурсидаги буданд. марҳамат, солиш 91, сӯзишвориш бензини холӣ, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин бародаро нахадои ҳамаш 100% кор мекунад. ҳуҷҷатҳои солонаш бочидагианд. чашгош мега созе, варид ягон чи надорад. хаддавоиш 70-80% бародаро. қарор дорад аз шаҳри Ҳисор. навша 16500 мега, бо савдо мешавад. касоне харидор бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. мошин лукам дорад бародаро. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира, телефон, чизе ки барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, равон кунед дар ватсап ё ки имо. ҳатман дар видеои оянда рекламаш мекунем. мошини навбати мо бародаро состоянияш бениҳоят хуб аст. қарор дорад дар Московский област. солиш 2001 сол аст. сӯзишвориш бензини холӣ, газа вообще дидагӣ нест бародаро. кузов хетчбек, объём 1.6, 16 тага, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин тоза бародаро. соҳибаш дар мотор ҳама ҷош 100% гарантӣ метиҳад. мошин бе ягон камбудия. чӣ хеле гуфтем, қарор дорад дар Московский област. наша 195 000 рубл мега. харидори аниқ боша, савдо мешавад бародаро. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон мошини дар Тоҷикистон буда алиша мешавад. касоне ки бародаро харидор ҳастед ки мошини алиши дар Тоҷикистон дошта бошед, рақамҳои рӯи экранда занг занед. бародаро Opel Zafira пурсидаги буданд. рости Zafira sepи пурсидаги буданд. наёфтем, яктами Zafira ёфтагием. солиш 2001, сӯзишвориш газ, бензин, кузов минивен, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолатш хуб. мошин тоза бародаро. мотор, коробка, хадои ҳамаш 100%. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. наша 64 мега. мошин гази евро 4 дорад бародаро. касоне харидор бошед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. якта мошин дигар рӯй кардагиам бародаро. Necta X Plus, солиш 2024.
یعنی که 10 ماهگی 2024 قریب که 2025 یعنی که октябрь 2024. Коробкаш автомат, состояниш бениҳоят хуб. Мошинаш хеле мебинед краскаш тозаҳай. ҳуҷҷатош бачидаги бида, ҳуҷҷат надорад. мошин қарор дорад бародар дар шаҳри Душанбе, пробегиш 300 километрай. нақша 190 гуфта шуда, харидори анин бошад бо муомилаи хуб мешавад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед ва шуморо бародор бихоҳед мошин хона се дошта бошед, равон кунед, ҳатман реклама мекунем. мошини дигари бародаро Citroen Berlingo будай, солаш 2012 сол, коробкаш механик, сӯзишвориш дизел. состояние мошин хуб, бародар ҳамаш нахаду кор мекунад. камбуди мошин ҳамин ки бампери пеш камтара кор дошта, дигар ягон расход надорад. мошини бародаро қарор дорад дар яъне ки Москва, наздикии аэропорти Внуково. суроғаш деревяни Изварино 22. нақша бародаро 550 000 рубл мегӯяд, бо муомила дорад. касоне харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда WhatsApp дорам, метавонед ки муроҷиат кунед. бародари азиз, якта пешгаи хеле пазир рӯй кардагаанд. бародаро пешгаҳ ҳамаш 100%, ягон камбудӣ надорад. дар 30 дақиқа 72 дона хеле мепазад. 6 та лист дорад бародаро, 72 та қолаб. қарор дорад дар шаҳри Исфара, наша 10500 мегӯяд. пешгаҳ бародаро 19 киловатта будад. касоне ки харидор бошед, марҳамат рақами рӯйкунанда муроҷиат кунед, маълумоти пурратарро дастрас кунед. Mercedes E-Class бардажонаи ман солаш 2008, объеми моториш 3.5 мати мефтиян, сӯзишвориш бензин, мошин американка но зада бардажонаи ман, свет сафед. ҳуҷҷатош 1 сола. хуб бардажонаи ман, ҳолати салон. мебели салон бақагиай кожняй, тагиш гариш бардажонаи ман, тагиш кожяй. чехолаи кож задагай бо ина ҳолати салон бардажонаи ман. 120,000 сомон бо муомила мешавад. рақамҳои телефони чанд ака? 988 99 95 45. қати акаун суҳбат шавед, аз номи канали мо гап занед, иншоалло арзон. Honda CR-V бардажонаи ман, солаши 98, объеми мотор 2.0, сӯзишвориш газу бензин. мотора навкадагия бардажонаи ман, ҳуҷҷат таҳнирофа 1 сола, утилизатсия дора, нархи дастрас, усбетку ношава. свет мошин сиёҳа бардажонаи ман, ай барш ҳам мегирем бинен. азан рамаши дора. ҳолати потолокша мебинем. ака бахшиш нархи чанд гуфта будем? нархи чанд гуфта будем? нархиш 65,000 сомон бо муомила мешавад. рақамҳои телефон 103 81 41 41. ваз нива бардажонаи ман, солаш 84 1984, объеми мотор 06, сӯзишвориш бензин газ ая? бензини холия? бензини холӣ буда бардажонаи ман, 1 сола ҳуҷҷат утилизатсия бардажонаи ман. мошин чорведе. ин мошин бисёр мошини вая. ина касое ки мошин дарраҳай. қайд ҷой ручкаи ҳамаи дарош кун. ҳолати салон бардажонаи ман. ина бардажонаи ман аз кӯзҷош коробка механик. хуб
59846 کیلومتر پروبگ داشته است. خدا خیلی نمارکو همین پروبگش خاموده. چورز کپانو پچکا. نقشه گفته 30000 سومانی با معامله میشه از سراش نفروشی های. نمبر تلفن 93 502 520 اصلا قبضه کن 93 520 29 42